фурудгоҳи байналмилалии шаҳри бохтар маркази вилояти хатлон ки моҳи майи соли гузашта аз кор монда буд, дубора ба фаъолият шурӯъ кард. интизор меравад рӯзи 1 апрел аввалин ҳавопаймо аз фурудгоҳи жуковскии вилояти Москав ба ин фурудгоҳ биёяд. Қарордоди фурудгоҳи шаҳри бохтар бо ширкати ҳавопаймои Икари Русия бар сари 4 парвоз дар як ҳафта аст. 2 парвоз аз Жуковскии Москав ба шаҳри Бохтар ва 2 парвоз аз Бохтар ба пойтахти Русия. дар дуконҳои шаҳри бохтар ва ноҳияҳои наздик фурӯши билет сар шудааст ва аксари муштариён муҳоҷиронанд. Фарҳод Абдураҳмонзода, раиси фурудгоҳи байналмилалии шаҳри бохтар рӯзи 1 апрел ба радиозодӣ гуфт, беш аз 100 кормандро ки ба рухсати бемузд фиристода буданд аввали моҳи март дубора ба кор оварданд. бо ширкати Икар ҳамкорӣ дорем. аввал аз Москав парвоз мекунанд, баъд аз тарафи мо ҳама 100% ба кор даъват шуданд ва ба фаъолият омодаанд, афзуд ӯ. фурудгоҳи бохтар ҳудуди 200 корманд дорад. соли гузашта бо сабаби ин ки ҳамкориаш бо ширкатҳои ҳавопаймоӣ қатъ шуд ва дар хазинааш маблағ намонд, муваққатан фаъолияташро боздошт. исроила, корманди фурудгоҳ, гуфт 1 март ӯ кормандони дигари собиқро ба кор даъват карданд, вале онҳо расман аз рӯзи 1 апрел корро шурӯъ намуданд. фурудгоҳи байналмилалии шаҳри бохтар баъди он ки натавонист ширкатҳои ҳавопаймоиро барои анҷоми парвозҳо ҷалб кунад, бо 4 миллион сомонӣ қарзи бонкҳои маҳаллӣ қитъаи зарурӣ ё хати парвозро бо стандартҳои байналмилалӣ таъмир кард. як масъули дигари фурудгоҳ дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, шартномаи нави онҳо бо ширкати Икари Русия ба муддати тӯлонист. фурудгоҳи шаҳри бохтар соли 1969 дар даврони шӯравии собиқ сохта шуда ҳавопаймоҳои худро надорад.